дар шаҳри ҳисор дар дӯи омодагиҳо ба истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иншооти зиёди таъиноти гуногун бунёд ва навсозӣ карда мешаванд. Дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри ҳисор чанд иншооти ҷашнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. шаҳри ҳисор ин гӯшаи зебову ободи тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамасола симои худро иваз кардаву куллан зебову замонавӣ гардида истодааст. раванди амалишавии нақшаи генералии шаҳрро ба тасвиб расидани амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷонок намуд. зеро дар доираи нақшачорабиниҳои идона дар саросари шаҳри ҳисор 767 иншооти таъиноташ гуногун сохта ба истифода дода мешавад ки аллакай қисмати аз онҳо бунёд гардидаву мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. хусусан дар маркази шаҳр корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта тибқи нақшаи тасдиқ гардида дар ин доира биноҳои баландошунаи истиқоматӣ бо ҷойгиркунӣ марказҳои савду хизматрасонӣ бунёд мегардад ки симои ҳисорро зебову замонавӣ хоҳад кард. ҳамагии иншооти ҷашнӣ дар доираи талаботи ҷаҳонии шаҳрдорӣ тарҳрезӣ шуда то имрӯз аллакай як бинои баландошунаи истиқоматӣ сохтаву мавриди истифода қарор гирифт. сохтмони зиёд аз 30 иншоотҳои биноҳои баландошуна оғоз гардидааст. иншоотҳои ба нақша гирифташуда бо ҷойгиронии марказҳои савдо ва хизматрасонӣ пешбинӣ гардидааст. нақшачорабиниҳое ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст, на танҳо симои шаҳри ҳисор, балки симои ҷумҳурӣ дар умум симои ҷумҳурии тоҷикистон куллан тағйир дод. ғайр аз биноҳои баландошона ҳамчунин дар ҳудуди шаҳр дигар инфраструктури зарурӣ ҳамсон ба гулгашт мавзеъҳои фароғатӣ, роҳу нақлиёт, муассисаҳои тандурустию маориф бунёд хоҳанд шуд ки раванди мазкур ба сатҳу сифати зиндагии мардум таъсири нек хоҳад гузошт. аз ҷумла сохтмони 2 боғи фарҳангиву фароғатӣ, 2 адад гулгашт, 40 адад майдончаи варзишӣ, 14 адад толори варзишӣ дар назар дошта шудааст ки то соли 2021 бунёд гардидаву барои истифодаи сокинону меҳмонони шаҳр супорида мешавад. дар ҳамагии иншооти пешбинӣ гардида корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта ба иттилои масъулин то муддати муқаррар гашта сомон меёбад. то имрӯз дар маҷмӯъ аз рӯи нақшаи ҷашнӣ 204 иншоот ба истифода супорида шудааст ки муассисаи таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ, марказҳои савдо, майдончаи варзишӣ, коргоҳҳои хурду бузургии истеҳсолӣ ва кӯршонаи усну роҳҳои мошингардро дар бар мегирад. 261 иншоот сохта ба истифода супорида шуд. инчунин зиёд аз 100 иншоотҳо, корҳои сохтмонии иншоотҳо ба анҷом расидааст ки рӯзҳои наздик ба истифода супорида мешавад. ин пули мошингузар низ ба тозагӣ дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри ҳисор сохта шуд ва ҳамин гуна мушкилоти рафтуҳои сокинони чанд деҳа ҳалли худро пайдо кард. ҳамин гуна пулҳои мошингузар бо шумори 4 адад дар дигар минтақаҳои шаҳри ҳисор бунёд шудаву роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта таъмиру таҷдид гардиданд. асосан бо сами соҳибкорон ва шахсони саховатпеша дар доираи дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то имрӯз 35 километр роҳ таъмиру бунёд гардида мувофиқ ба талаботи замони муосир ба истифода дода шуд. ин тадбири созандагӣ айни замон низ бо маром идома дорад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 9 километр тибқи нақшагузорие ки нақшагузорӣ шуд барои асфалтпӯш кардани роҳҳо бо пуррагӣ асфалтпӯш карда шуд. ба ғайр аз ин то ба имрӯз зиёда аз 23 километр роҳҳоро бо ҷалби соҳибкорон асфалтпӯш ҳам кардем. бо як пули мошингузаре ки иқтидори 40 тонн вазнбардорӣ дорад аз ҷониби соҳибкорон сохта ва ба пуррагӣ ба истифода дода шуд. ба ғайр аз ин бо ҷалби бо аҳли ҷамоатчигӣ дар тамоми ҷамоатҳои шаҳри ҳисор зиёда аз 186 километр роҳҳои байнидеҳавӣ шағалпӯш ҳам карда шуд. амалӣ гардидани нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи саноат ва афзоиши истеҳсоли маҳсулот мусоидат намуда дар ин доира давоми чанд соли охир дар шаҳри ҳисор иқтидорҳои нави тавлидотӣ ба кор шурӯъ карданд. аз ҷумла дар партави нақшаи мазкур коргоҳҳои коркарди оҳан, нахи пахта, истеҳсоли бомпӯш, истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ, сару либоси мактабӣ, хишти пухта, коркарди шир ва истеҳсоли мебел роҳандозӣ гардид ки чунин раванд ба рушди соҳаи саноат дар шаҳр ва тавлиди маҳсулоти ивазкунандаи воридот мусоидат намуд. дар маҷмӯъ аз шумораи умумии корхонаҳои ба нақша гирифта 2 адад коргоҳи дузандагӣ, 1 адад коргоҳи қуттисозӣ ва 2 адад корхонаи саноатӣ то ба имрӯз мавриди истифода қарор гирифтанд. корхонаи мо дар асоси сипоришҳои ҷаноби олӣ ташкил шуд. мо ки дар давраи васфкунӣ ҳастем, барои ҳамин мо
баъзе рӯзҳое мешавад ки талаботи агар 3 тонн шавад 3 тонн, агар пурра иқтидораш кати кор кунад талаботи бозор шавад, агар 900 тонн мо дар як сол коркар карда метавонем. то соли 2021 дар ҳудуди шаҳр дар маҷмӯъ боз 2 корхонаи коркарди шир, 4 корхонаи қолинбофӣ, 2 коргоҳи атласбофӣ, 3 корхонаи адрасбофӣ ва 5 коргоҳи духти сару либос ба фаъолият шурӯъ хоҳанд кард, ки ба ин васила таъмини аҳолӣ бо ҷойкори доимӣ ва маоши хуб дар шаҳр боз ҳам беҳтар хоҳад гашт. айни замон корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизоти корӣ дар корхонаи коркарди коғаз бо 100 ҷойи корӣ, корхонаи банду басти ҷувори Макка бо 32 ҷойи корӣ, корхонаи истеҳсоли нерӯҳои органикӣ бо 20 ҷойи корӣ идома дошта, қисмати бештари ин корхонаҳо то охири соли ҷорӣ фаъолияти худро оғоз мекунанд. дар доираи ҷашнгирии 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳр бунёди 20 адад корхонаи хурду бузург ба нақша гирифта шудааст. То ба имрӯз 14 адад корхонаи хурду бузург мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва дар замимаи он 260 ҷойи кории нав таъсис дода шуд. ҳамзамон сохтмони 5 адад корхона ва 33 адад коргоҳҳои дӯзандагӣ рафта истодааст ва нақша аст дар замаи онҳо 370 ҷойи нави корӣ таъсис дода шавад. аз соли 2018 инҷониб аз ҳисоби номгӯи маҳсулот гирем, агар номгӯи маҳсулоти саноатии мо 12 номгӯ зиёд шуд нисбати соли 2018. طبق نقشه چهاربینی بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود شهر حصار ساختمان 22 عدد مؤسسه تا مکتبی در نظر داشته شده است که این اقدام میتواند مسئله فراگیری کودکان را به این زینه تحصیلات بهتر نموده طلبات اهالی را قانع سازد. بنیاد انشاءات مذکور در مرکز شهر و جماعت و دیهات دوردست با مرام ادامه داشته تا امروز 2 عدد باغچه بنیاد و مورد بهره برداری قرار داده شد. همچنین در این دایره ساختمان بیناهای علاوه‌ای در نزد مؤسسات تا مکتبی و تعمیر و تجدید آنها در نظر داشته شده فعلا در این سمت کارها با مرام ادامه دارند. وقتی که در این باغچه 2 گروه فعالیت میکرد طلبات مردم که بیشتر و بیشتر شد، ما از همین لحاظ گرفته این بنا از نوسازی کرده با دستگیری صاحبکاران همین محله همین بنا از نوسازی کرده به استفاده خلق داده. حاضر در این بنا در این باغچه 2 بنا قرار دارد. 6 گروه با استفاده با فعالیت فرا گرفته شده است که در این 6 گروه 120 نفر تا 170 نفر کودک ما تعلیم تربیت داده در با زبان روسی، انگلیسی، همچنین زبان تاجیکی تعلیم تربیت داده میتوانیم. تا این زمان در حدود شهر در دایره چهاربینی‌های جشنی 1 عدد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با 1280 جای نشست در 2 بست به استفاده داده شد. در مجموع تا تجلیل این صحنه تاریخی باید 6 مؤسسه تعلیمی نو و زمانوی بنیاد گردد که در همگی آنها عین زمان کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. با پشتیبانی از سیاست معارف پرورانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان، صاحبکاران و شخصان سخاوتپیشه در ادامه سالهای 2020-2021 65 سیمخانه ایلاوگی ساخته به استفاده دادنی‌اند. پورا سیمخانه‌های ایلاوگی که ساخته به استفاده داده شد با تمام تجهیزات‌های زمانوی از قبیل دستگاه‌های الکترونی، تخته‌های الکترونی، میز و کرسی‌های طلبگی پورا تامین کرده شده است. ساختمان باقی‌مانده سیمخانه‌های ایلاوگی که به نقشه گرفته شده است، علاقه ساختمان بسیاری آنها علاقه در عرفه انجامیابی است. ҳарҷи корҳои сохтмонӣ дар муассисаҳои фароғатӣ, гулгашту маконҳои сайёҳӣ, меҳмонхона ва осоишгоҳҳо дар ҳудуди шаҳр бахшида ба таҷлили 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боис ба он шуд, ки инфраструктураи бахши сайёҳӣ рушд намуда, заминаи мусоид барои афзоиш додани шумораи сайёҳон фароҳам гардад. Ба иттилои масъулин ободониҳои ҷашнӣ ҳамчунин ба амалишавии ҳадафҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мусоидат карда, бо анҷоми корҳои сохтмонӣ дар ҳамагии иншооти ба қайд гирифта шуда, сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сайёҳон низ боло рафт. зеро маконҳои таърихии шаҳри ҳисор манбаи ҷалби сайёҳон ба ҳисоб рафта, дар ин замина фароҳам омадани шароиту инфраструктураи сайёҳӣ рушди бештари бахшро таъмин мекунад. бахшида ба эълон гаштани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ҳисор як осоишгоҳи замонавӣ иборат аз 5 ошиёна, маҷмӯаи боғи фарҳангию фароғатӣ иборат аз ошхонаи миллӣ, ҳавзи шиноварӣ ва инчунин осоишгоҳи шоҳанбарӣ аз навбарқароркунӣ ва меҳмонхона бо ғунҷоиши 250 ҷойи хоб
ва инчунин ҳавзи шиноварӣ дар осоишгоҳи Сатурн ба нақша гирифта шудааст ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. طبق اطلاع مسئولین در سال 2018 در حدود شهر حصار از حساب انشاءات جشنی 47 عدد و در سال 2019 157 انشاءات تعییناتش گوناگون به استفاده داده شده است. ساختمان اکثر بنا و مرکزهای خدمت رسانی همچون کاشانه حسن، حمام، نقطه‌های سودا و تعمیر نقلیات در محله و دهه‌های دوردست سامان یافته مشکلات اجتماعی اهالی به این وسیله حل و فصل گردید. عملی شوی نقشه مذکور تا سال 2021 ادامه داشته به همین شکل در دایره دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان با جلب تمام سرچشمه‌ها بنا و انشاءات تعییناتش گوناگون به استفاده داده می‌شود که این تدبیر نظام معارف را رشد بیشتر داده، ساحه‌های تندرستی و فرهنگ و صنعت و نقلیات را باز هم به نشان دهنده‌های نوی رشد نائل خواهد کرد.